70 сомона кирта омадай. Духтара успет кунен. Ина замира киртои 70 сомай хишро вардагай. Успет кунен биен харидори кунен. Чанд расветка чанд модель марамат 70 сомон распродажа леки кам мондагай. Успет кунен ки тамом нашава. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза чорум қатор марама чорум қатор ҳафтум контейнер мешава. Биёен бинен харидорӣ кунен. Ана ин навинкош ҳастай ба навинкотон чанд сомай замира? 120 сомон. Аз ин чанд расветка духтаро мана марамад 120 сомони ё болопушан болопушай чанд расветкаи фасон дора. Материалш белмандо хоҳен аз ин гирен, хоҳен аз навинкаву мисол киртаву распродажа гирен. нархо ҳамаш дастрасай марамат рақамошама дар экран мемонум. Барои маълумоти бештар бо худи Замира кати ҳам суҳбат шавем. бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам пеши Замира омадем. духтаро нигоҳ кунен, якм сар мекунем айнам киртои фасони хидаш кирта пуштагиш бинен чанд сомонаи 120 сомон. гули турецки аҷоиб платячаи фасонай марамат чанд модели дига дора. ҳамин магазини Замира ҳамаш 100-120 сомонияи киртош. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ки ворид гаштен дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер дая. ина биёен иҷара нигоҳ кунен. ана миша нишони тен гарошик чӣ хелияй қахшрувая ия мамни 120 сомонай фасон. духтаро успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. инам тарафда чӣ намуд киртаи фасоне ки мебинен ку Замира ҳамаи ҳамира 100-120 сомон кадагай. ина мишам арзонай ишам арзонай. диден духтаро диден чихе фасонай чихе арзонай. марҳамат ҳатман пеши Замира биёен. и фақат метонен биёен доставка надора. ак навинкои Замираро бинен охи духтаро чихе хушрӯчаян. ина марҳамат бори нав 120 сомон чанд расветкаи фасон овардагай дар кортон боша биёен. ина магазинишда чӣ намуд боре ки мебинен кирта болопуш ҳами 100-120 сомонай. иқай цветам хушрӯай духтароира бинен папилнакои оригинал. бозори Корвон тарафи пажарка дай Замира якм дарвоза. ҳами якм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен дасти рост мегарден чорум қатор ҷои Замира. нигоҳ кунен духтаро иҷада аднатониёи фасон дора 100-120 сомон куртош чорум қатор ҳафтум контейнер ҷои Замира. гарошик дора ана хел киртои нехелӣ дора. хулоса ҳамаш бори нав ҳамаш бори хушрӯ барои шумо. як бор и қисмам биненда чихе фасонакай тигр мепурсанд бисёриё тиграм дора. чӣ модели дар корайтона ина Замира рақамош ҳаст нависен шаст роғара бо шумода пурра хушрӯ карда мефаҳмон. борои нави Замира омадагай духтарако имрӯз ма шумо дози навор мегирим нишон метам. нигоҳ кунен чихе навинкои хушрӯ овардагай. хулоса 120 сомон 100 сомон. анаи қисми болора дидесен ҳар он чизе мебинен 100 сомон ая. ина киртои 100 сома мепурсиден 100 сомои фасон бисёр дора Замира. ина ино ҳастай ҳами қимат борош 120 сомон ая Замира. бозори Корвон тарафи пажарка марҳамат болопушакоша бинен чанд ранг дора. ҳами 100-120 сомон. тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер. ози умумӣ када як боракак ма бороша нишонтим чӣ қахшруван. ина диден чӣ хеле гуфтестам 100-120 сомон. чӣ намуд киртае дар корайтона аднатониёи фасонам дора. ина гилдорам тиграм румолдорам хулас гилчамайдаям ҳамаш дар ҷои Замира. ҳами 100 сомон 120 сомон. ина навинкош боша бо размерош кати омадагай беҳадам фасончаяй. марҳамат нависе киртои арзони хушрӯ ки дар кортон боша ина биёен. духтаро Замира чанд намуд кирта овардай 120 сомона. марҳамат ира бинен чанд намуда иҷа бо болопушакшам ҳастай кирташам ҳастай расветкои беҳтарин. ира бинен хушрӯа духтакаш фасонак. ина қисма биненда духтаро иҷада тиграм гулмайдаям чизе ки дар корайтона меёбен 120 сомон киртои фасон дар ҷои Замира. якм дарвозаи пажарка мана балшмер кам дора диден якм дарвозаи пажарка ки дуромаден дасти рост мегарден чорум қатор ҳафтум контейнер. ина марҳамат ҳамаш 120 сомони танада фасони бадай. тигр мепурсен ҳазор намуд тигр овардагай Замира. марҳамат ина бу биёен аз наздикира бинен охе чанд намуд тигракои хушрӯ дора. аз и тарафам бисёрай борош мана марҳамат кадомиша мегирен 120 сомон дар ҷои Замира.